ва ё ҳуҷҷатҳои барақи ба қайдгирӣ квитансия шиноснoma мебиёранд барои аз қайд гузашта. Дар унҷа нуқтаи ба қайдгирӣ ва ҷойҳои холия номгӯи ихтисосоше пешниҳод мекунанд. Аз рӯи ҳамон ихтисос интихоб карда имтиҳон насупорида аз натиҷаи ҳамон имтиҳони пештари натиҷааш кати тақсимоти такбирӣ иштирок мекунанд ва натиҷааш эълон карда мешавад. ин маслиҳат барои довталабоне ки соҳиби унвони донишҷӯӣ нагардиданд. Дар Тоҷикистон 3 рӯз пеш шумораи донишҷӯён барои таҳсили соли 2021-2020 муайян карда шуд. Маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон довталабонро ки холҳои хубро ба даст оварданд донишҷӯ эълон намуд, ки рақами омории он беш аз 60,000 нафарро ташкил медиҳад. довталабоне ки ба озмуни тақсимот роҳ ёфта буданд смс паёмак ва ба кабинетҳои инфиродии онҳо маълумот дар бораи ба кадом ихтисосашон дохил шуданашон ирсол карда шуд. Вобаста ба ин онҳо имкон доранд ки аз санаи 24 июл, яъне ки аз санаи 24 июл то санаи 5 август ҳуҷҷатҳои худро ба масъулияти таҳсилоти миёна ё олии касбие ки онҳо дохил шуданд аз рӯи интихобашон бурда супоранд, ки ба тартиби номгӯи ҳуҷҷатҳо ба ҳамон масъулияти таълиме ки онҳо дохил шуданд метавонанд муроҷиат намуда аз рӯи феҳраз ё ки аз рӯи номгӯи ҳуҷҷатҳое ки онҳо талаб мекунанд ҳуҷҷатҳояшонро омода кунанд. ва зикри нуктаро ба маврид медодам ки ба он довталабоне ки ба онҳо яъне ки смс паёмак ирсол гардид ки шумо аз рӯи ягон интихоб комёб нашуде ва имкон доред ки дар озмуни тақсимоти такрорӣ ки аз санаи 11 то санаи 14 август баргузор мегардад дар озмуни тақсимоти такрорӣ иштирок кунед. довталабоне ки ба тақсимот роҳ наёфтанд метавонанд ба тақсимоти такрорӣ иштирок намуда бе супоридани имтиҳон соҳиби унвони донишҷӯӣ гарданд. Барои ин бояд онҳо ба нуқтаҳои ба қайдгирӣ рафта дубора номнавис шаванд. ин нуқтаҳои ба қайдгирӣ дар шаҳрҳои Хуҷанду Истаравшан ва Панҷакен мавҷуд мебошад. ин кор яъне дубора номнавис кардан чӣ гуна сурат мегирад? вобаста ба ин дар кадом муассисаҳои таълимӣ нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил карда мешавад, ба телефони мобилии довталабон ҷиҳати навбатҳои зиёд нашудан смс паёмак ирсол карда мешавад ки санаи чандум, яъне ки аз санаи 11 то санаи 14 дар кадом нуқтаи ба қайдгирӣ онҳо имкон доранд ки омада аз қайд гузаранд. барои мисол ҳолате пайдо мешавад ки як довталаб метавонад ки рӯзи 11 дар заминаи масъулияти таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ё масъулияти таҳсилоти миёнаи масъулияти таълимии гимназияи рақами 24 ва ҳамчунин дар шаҳри Панҷакен инҳо ё ки дар шаҳри Истаравшан нуқтаҳои ба қайдгирӣ мешаванд ки довталабонро аз қайд мегузаронанд ва довталабоне ки аз қайд мегузаранд барои онҳо имтиҳон пешбинӣ нашудааст. имтиҳон сурат намегирад, яъне ки дар озмуни тақсимоти такрорӣ танҳо имтиҳоне ки онҳо супориданд холҳо ё балҳои ба дастовардаи онҳо коркард карда мешавад, яъне ки аз ҳамон холҳое ки онҳо соҳиб шуда буданд аз рӯи ҳамон холҳо ба ҳамон масъулие ки онҳо дар тақсимоти такрорӣ интихоб мекунанд, яъне ки холгузорӣ ё ки баҳогузорӣ арзёбӣ карда мешавад ва дар ҳолати балашон ба ҳамон ихтисосҳое ки онҳо дар озмуни тақсимоти такрорӣ интихоб мекунанд расидан имкон доранд ки ба ҳамон масъулияти таълимӣ чӣ ҳуҷҷат пешниҳод кунанд ё ки дохил шаванд. соли равон маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 85,000 нафарро ба қайд гирифта буд. Аз ин шумора танҳо 81,500 нафар ба имтиҳон иштирок намуданд, ки танҳо ба беш аз 60,000 нафар мушарраф гардид ки соҳиби унвони донишҷӯӣ гарданд. ҳоло барои довталабони ба тақсимот роҳ наёфта тақсимоти иловагӣ то даҳаи дуюми моҳи август идома мекунад. аз ин рӯ эҳтимолияти тағйир ёфтани сабти номи донишҷӯён вуҷуд дорад. ҳузур Шимов, Нушпур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.